من اولین بار است که نمیدونم با کدام حرف نشر نوبتی را آغاز کنم. هرچی که اندیشه کردم فقط و فقط یک چیز پیش رو آمد و بس: شرمندگی. شرمندگی از این دیدن نمی شود. سلام دوستان خوبم، ما و شما در عرفه عید شریف رمضان قرار داریم و من البته که همه شما رو به این عید بزرگ تبریک میگویم. خداوند در خاندان شما فیض و برکات رمضانی را ارزانی دارد و خدا کند که طاعت و عبادت های ما و شما با درگاه حق قبول شده باشد. میدونم که تعبیر ندارد، اما خداوند زندگی رو چنان آفریده که گاه پست است و گاه بلند، گاه برار است و گاه نوبراری. اکنون بیایید درباره نوبراری نوبتی بارسلونا بگوییم. نوبراری که دیگر همه چیز رو برباد داد. دیگر بارسلونا چمپیونی رو این موسم مثل دو گوش خود نخواهد دید. روز 16 مای بارسلونا بازی نوبتی خود رو بر ضد سلتا میگذراند و از این رقابت دیگر هیچ چیز وابستگی نخواهد داشت. دوستان ما از XB در بازی‌های امشب کوفیشنت‌های بلند پیشنهاد می‌کنند. اگر فوتبال رو خوب فهمی تو با سلک کامنتر در اومده رجیستراسیون کنید و در جای پروموکد بارساتیجی نوشته در اولین پرداخت خود صاحب $100 شوید. امکانات خوبی پولکارکنی رو از دست ندید. رونالد کومان баъди адои ҷазо дигарбора ба курсии худ баргашт ва бар муқобили Леванте чунин ҳайатро гузошт: Тер Штеген дар дарвоза, Пике, Лангле, Араухо дар хатти дифоъ, Алба, Дембеле дар канорҳо, Бускетс, Де Йонг ва Педри дар минтақаи такягоҳӣ ва дугонаи хатти ҳуҷумро ин маротиб низ Месси ва Гризман ташкил карданд. Барселона ба ин бозӣ баъди як бохти шармандавор аз Гранада ва мусовӣ бо Атлетико дар Камп Ноу омад ва барои аз поигаи қаҳрамонӣ қафо намондан ҳатман бояд ғалаба мекард. Каталониё бозиро оғоз намуданд ки ба тасмими онҳо шубҳа пайдо кардан амри маҳол буд, зеро аллакай дар дақиқаҳои аввал Педриу Де Йонг метавонистанд ки ҳисобро кушоянд, аммо чӣ гуна онҳо гол назаданд суолест ки ҷавоб мехоҳад. Ба назарам акнун то дербоз ин ҳолат мисли як хоби даҳшатбор дар ёдашон боқӣ хоҳад монд. Ба ҳар сурат Барселона голи худро бо кӯмаки Месси зад. Ин гол ба дақиқаи 25 бозӣ рост омад. Бо гузашти қариб 10 дақиқаи дигар Педри голи дуюми Барсаро зада умеди ҳамаро ба ғалабаи бечуну чарои Барселона дар ин дидор қавӣ кард. Бо ҳамин ҳисоб дастаҳо ба истироҳат рафтанд. Куман дар қисмати дуюм ба ҷои Араухо Сержи Роберторо ба майдон овард ва шояд бузургтарин иштибоҳи худро дар тамоми фаъолияти курияш кард, зеро бо омадани ӯ бозии Барселона сахт коҳид ва акнун Леванте аз замин қисмати майдон бештару бештар ҳуҷум мекард. Дақиқаи 57 фаро расид ва то 3 дақиқаи дигар бенефиси Леванте буд, зеро дар тӯли ҳамин муддат Мерело ва Мерелес ба дарвозаи Барселона ду гол зада ҳисобро баробар карданд. воқеан дар зани ҳамин голҳои иштибоҳи Месси ам ба чашм хурд куҷо монад ба иштибоҳи бачаҳои хатти миёна ва дифоъ ки ба осонӣ роҳро барои голзании ҳариф кушоданд. ана маҳз дар ҳамин ҷо гуфтаи сер Алекс Фергюсон ки гуфта буд аз ҳама ҳисоби хатарнок 2-0 аст ба хотир омад. акнун Барселона лозим меомад дигарбора ташаббусро ба даст бигирад. албатта ба худ омадан баъди чунин фиаско кори саҳл нест, аммо ба ҳар сурат Барселона дар чунин вазъият таҷрибаи хуб дорад. Усман Дембеле бо осёби умедҳои Барса як сатил об рехта Барселонаро дар ин бозӣ дигарбора ба пеш баровард. То ин дам Куман Дембелеро бо дест иваз кард ва кӣ медонист ки ин иштибоҳ низ иштибоҳи хоса буд, зеро маъз аз канори ӯ ва аниқтараш баъди гузашти ӯ тӯб ба ҷаримагоҳи Барселона партофта шуд ки Леон онро аз таги пои Пике вориди дарвозаи Тер Штеген кард. агар гӯем ки Барселона бад бозӣ кард, гӯё чизе нагуфтем. Барселона шарманда бозӣ кард, бозие ки бидуни ягон асабхарошӣ метавонист бо ғалаба ба анҷом расад. мусовӣ шуд, мусовие ки бадтар аз бохт аст. нигоҳ накарда ба оне ки Барселона 3 гол зад, аммо ҳатто муаллифони ҳамин голҳо ҳам бад бозӣ карда ба иштибоҳҳои қабеҳ даҳ заданд. дигар дар гумон аст ки Барселона қаҳрамон шуд ва акнун то куҷо профи будани Куман низ инҷо маълум шуд. бахусус баъди дигарбора гирифтани Роберто аз майдон худи ӯ низ ба ин чиз бовар кард. албатта дар футбол чунин ивазшавиҳои нобарор ҳастанд, аммо бозӣ бо Леванте на он бозие буд ки чунин иштибоҳ мебоист рух дод, зеро аз ин бозӣ як олам чиз вобастагӣ дошт ки ҳамаро Куман ба хок яксон кард. баъди ҳар бозӣ Куман тутиворвори моро бовар мекунад ки ҳоло 5 бозии дигар ё 4 бозии дигар мондаасту мо ҳанӯз шанс дорем. акнун дигар ягон шанс намондааст ки Барселона ба он умед бандад, зеро бо эҳтимоли зиёд Атлетико ва Реал дар бозиҳои худ пирӯз меоянд ва гудбай чемпионӣ. аммо ман аз он метарсам ки бо ин бозӣ Барселона аз Севилия ҳам қафо мемонад, вале агар чунин шавад аниқ кафаи Куман дуд мекунад. берам бо эҳтимоли зиёд баъди мавсим
кафшои Куман пеши по монда мешавад. Ба фикрам худи ӯ низ акнун дарк кард ки вақти рафтанаш фаро расид ва ҷоми Испания ҳамчун як ҷоиза бо Барселона ба даст омадаро метавонад ба хонаи худаш барад. Чунончи дирӯз гуфтем дар шӯрои директорони Барселона онҳое ки аз кори Куман розӣ нестанд кам нестанд ва акнун онҳо барои бовар кунидани Лапорта ки Куманро иваз кунад боз як баҳонаи хуби дигар ёфтанд. Ба ҳар сурат набояд озурда шуд. Бо чемпион шудани Барселона зиндагӣ анҷом намеёбад. Дар пеш истиқболи иди Рамазон асту дуои дуруд дар ҳаққи гузаштагон. Бо умеди хушиҳои рӯзигории шумо ва пирӯзиҳои Барселона инҷо нашри навбатиро поён мебахшем ва умедворем ки як лайки худро ҳамчун фитри рӯза дар поёни ин видео мегузоред. Бори дигар идатон муборак. Дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TVро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.